ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардори азиз созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Хуш омадем ба канали Кароли YouTube, яъне ки Кароли гапзан. дар имрӯза навор бардори азиз гӯш кунем ки чӣ ҳастай. Сменблок ва кирпичҳои фурӯшӣ ҳастай. Опели Хечибек 97 сол ҳастай. Замини арзон рӯй кардаган аз шаҳри Душанбе ва стошни Халмадай замин. хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Муъминобод, шаҳри Ҳисор, ана шаҳри Душанбе ва райони Панҷ. бачаҳои Панҷ ҳастен ҳамиҷода. хонаҳои заминӣ ай ҳамиҷоҳо ҳастай. квартираҳои арзон мешавад аз шаҳри Хуҷанд, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Кӯлоб ва дигар чизҳои арзон ҳамроҳӣ кардаган. марҳамат видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. боварӣ дорам ки ягон мошина ё мисол ана кирпичай ё замина ё хона ё квартира мехаренда. аз киҷо хона замин квартира дар кӯраи дар комментара бинависен. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, агар мефуратон ки конкретни рекламаш кунем, номерои ватсап ма дороӣ кунен ва барои харидоро я рекламаи нормал ниш мекунам. мисли ҳар вақте аддона лайкира биҷиқен. касе дар канали мо меҳмон бошен, фуратон ки видеои мара якмин шида тамошо кунен канали мада уқа вақтона намегира шерӯинар. подписатсия кунен, лайкорам биҷиқен. ана ки мерем осуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. апашко модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метем, кор фақат барои занҳо. ай фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. ними рақамҳои десен дар ватсапш бинависен. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. бародарои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. и бародар гуфтесае ки ана чота чақчақот систи бадай мега. гуфтесае ки ана таксиара биланд монен чои кабута ана дам бидозен мега. гуфтесае хотири ами Фаридун гап не шеринар ина гӯш кунен. таксиара биланд монен чои кабута дам бидозен, майда майда чайкават кадам бигирен. видеора сар мекунем аки мегзарем ба якум эълони имрӯза. дӯстони азиз, якум эълонда як мошини фасони гизалара рӯй кардагиан мада. гӯш кунен, ҳами историяша гап мезанам ку ҳозӣ мегӯй барои бихарижда. нархиш гарени арзон гуфтесай. ин нархҳои мошино бардори азиз бозор да ҳами 35-40 ҳазор ане ки бародар гарени арзонаш гуфтесай. гӯш кунен, Опел Хечибек соли баромадаш 1997 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, абъём моториш 1.6 пр-101, коробка автомат. документош 5 моҳи дига мондагия мега. мошин ягон ҷош пусидагӣ надора, салонаш кожаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштай. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки пештара кӯйбеш, деҳаи Зарнисор. нархш бардори азиз 30,000 сомон мега. 30,000 сомон. касе харидор боша маслиҳат мекунем гуфтагиай. пули урусиқати 165,000 рубл мешидай. бовар ки камтар сумам намераса. агане ҳозӣ мерафту мехаридимаш. коробкаш бо автомат бидаяне ки беҳад зурда бефара намеша, 1 соат скорост намезанӣ. дӯстони азиз, канали моро просмотрош бисёрай ва мо ранги ахбор гап мезанем. бисёр чизо мо дароӣ мекунанд. дӯстони азиз, ана сменблокҳои фурӯшӣ фасад блокай мега. дарозиш 40 сантиметр, баландиш 20 сантиметр, паҳмиш 10 сантиметр. ин сменблокҳо барои ана забори гирди хона мешава. хонаам бисозӣ мешава мега. як донаш 4 сомону 50 дирам бе доставка. дӯстони азиз, адрес шаҳри Ваҳдатай.
Я дона сменблокш хеле гуфтум бардурои азиз 4 сомону 50 дирам. Бо ҳами ака, бо ҳами бародар кирпичҳои фурӯшиам дора барои хона сохтан. Дарозиш 40 сантиметрай, баландиш 10 сантиметр, паҳмиш 10 сантиметр. Нархи кирпичош я донаш 3 сомон бе доставка. Адреси ҳамаи ҳамин чизо бардурои азиз шаҳри Ваҳдат. Номерои телефонаш Viber, WhatsApp дора. Занг зада маълумоти бештара бигирем бешухӣ. ай ҳамаи подписчикои канали Саудутиҷӣ хоҳиш мекунам ки илтимос мекунам видеои кӯҳнара мисол тамошо карден ана хонаҳода занг назанем видеои кӯҳнада ки барое ки яда бародар мара занг зад мега ки мо хонара мисол я мо ду мошит фурӯхтагие мо да занг задесан. Илтимос мекунам бардурои азиз ма вақти видео мепартом числара нигоҳ кунен. Агар бинен ки видеои нав боша ба обязательно занг бизанен. Не ки шав соато 1 2 3 шав занг назанен. Илтимос мекунам видеои кӯҳнада мисол занг назанен хонаҳошда ва шави бадам занг назанен. ва бардурои азизам ҳамин видеои мара қариб 20-25 ҳазор одам тамошо мекунад. 20-25 ҳазор одам тамошо мекунад, не ки 1000 лайк мегира мисол 1000-1500 лайк мегира. Илтимос мекунам агар тамошо кунен ҳамун лайка биҷихем бардурои азиз. мақсад ози YouTube пул надоеса ай лайк мода фоида нест. просто ҳамин видео пан мешава, ягон бародар мисол ҳамин видеои мора мебина, соҳиби хона мешава. иншоалло ки савобшам шумо да мераса, иншоалло ки ма да мераса бардурои азиз. барои ҳамун дастгирӣ кунен шерои нар, лайкора биҷихем, видеора поделиться кунен, любой ҷо имо, WhatsApp чи сайте дорен ҳама ҷо да поделиться кунен ва лайкора биҷихем. касе меҳмон бошен подписатсия кунен дӯстони азизам. ва дӯстони азиз хеле ки аввали видео да гуфтам ки ана чойника дам бидозен, ҳамун чойника нигоҳ кунен ки чойтон тамом нашида боша. бо барен ай сар чой дам кунен, бои чақчақ давом доро олӣ. дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг биза. компания Акай Шамсдин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания Акай Шамсдин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон мошинои замонавиан, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занен, таҳфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. дӯстони азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. хеле ки дар аввали видео гуфтам як замини фурӯшӣ ҳастай. ина як замини фурӯшӣ хай мисол ана суратош нестай, хай мисол касе харидор бошен бо рафта суратоша ай пеш мебинен, мисол замина хича мебинен, гӯш кунен. ин замина десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Восточни Халма, кӯчаи Охтоқ. Восточни Халма, кӯчаи Охтоқ. 6 сотиқ замини холие мега, ҳуҷҷат дора, овсвеч ҳастай, мегзарониш тамом. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. нархиш бардурои азизам 90 000 сомон мега. харидори аниқ боша арзон мешава. ё ягон хонаам боша ай шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат, болоиш сум метиҳанд. мақсад ҳамин замина метав болоиш сум мета. агар шумо хона дошта бошен ай шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат. хай номерои телефонаш ҳастай, номерош имо, WhatsApp дора. занг зада маълумоти паратара бигирен. дӯстони азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза. хаста набошен, дар комментара бинависен ки Саудутиҷӣ ба пеш. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5, яъне ки райони 5. бачаҳои райони 5 ҳастен ҳамиҷода, ина хонаи арзона бихарен. хонаи дар ноҳияи 5 қишлоқи Мирзоянс. 9 сотиқ заминда 3 дар хона қати калидориш кардагӣ, ремонтдора, овсвеч ҳаст, ҳуҷҷат 100%, геди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил доштай. дарахтои мевадиҳандаам дора. ина бардурои азиз, вақти мева гида даҳанат ҷанбида места, фақат мева мехӯрӣ. нарша бардурои азизам 140 000 сомон мега. 140 000 сомон. нархи зур неки. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати ҳисоб китобиш кардем 810 000 рубл мешидаи. ду та номерои телефон шамондагиам, занг зада маълумоти бештара бигирен. бисёре бардор менависанд ки шаҳри Душанбе хонаи арзонтар бонем. бардори аз ин як хонаи арзонтар мадароӣ кардам. бо диққат гӯш кунед, нархш арзон ай. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бозорчаи Зарафшона, Болош. 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонтш коробкач хеле десен, овсвеч мега ҳаста, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона сетка қати маҳкам кардагӣ, қариби хона да масҷид, магазин, мактаб, садиқ наздикай. нарша бардурои азизам 150 000
сомон мега. пули урусӣ қати 880 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо ватсап дора, занзда маълумоти бештара бигирен. урӯз як видеоро аҳамият додам. як чинависае ки шаҳри исор мегӯй беҳад хирсанд мешавам. ин абардури азиз бо шаҳри исор. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри исор, шаҳраки шарорат, деҳаи ганҷрез. 4 сотиқ заминда ду дар хонаи хушрӯ кардагӣ кайлдор дора, баня дар дурун шай мега. ремонт миёнаи об свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам, ошхона ва ҳоҷатхона доштай. қариби хона дар мактаб, магазин, масҷид наздик будай. нарш абардури азизам 110 000 сомон мега. 110 000 сомон арзон мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе алишам мешава, болоиш сумметие мега. дӯстони азиз, хай номерои телефонош ҳастай, бо занг зада маълумоти бештара мегирен. 110 000 сомон. пули урусӣ қати 640 000 рубл мешидай. марҳамат, видео шароӣ кардагӣ барои мо шуморо тамошо кунен, хонаи хуба бихарен. ай шаҳри исор, шаҳраки шарорат, деҳаи ганҷрез. агар шумо ҳам хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, номерои ма аввали видеода ва дар якум комментария номеро ма закрипит кардагиам, метавонен ма дар ҳоӣ кунен, ма реклама кунам. бачаи ачкидор навора давом мета. бо диққат гӯш кунен. ин хонаи десям бардори азизам қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, қишлоқи Файзобод ишда. 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, хонаҳо покиза, ремонти замонавӣ, ремонти ба дараҷаи олиш кардагиай. баня кухни дар дуруншай, об свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%. гирди хона ба сементблок маҳкам кардагӣ, аловхона, сарай дора. ҳамаш тайёрай, ҳамаш ҳастай мега. нарш абардури азизам 180 000 сомон мега. арзон мешава. ё ба духонага квартира дар шаҳри Душанбе ҳам боша, алиш мекунем, болоиш суммете мега. пули урусӣ қати 1 50 000 рубл мешидай. номерои телефонош ҳаст, ҳам фурӯши 180 000 сомон, ё духонага квартира дар шаҳри Душанбе боша, болоиш пул метан. маълумоти бештара занг бизанен. бачаёча, ховод набара ки мегзарем ба квартираҳои арзон. ин квартира десем бардури азизам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. дом новостройка будай, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки як хонага 5 этаж, рӯ парӯи родоми Раъно Ғафурова. нарша бардури азизам 110 000 сомон мега. арзон алиш мешава намешава навистагӣ нест. 110 000 сомон. пули урусӣ қати 640 000 рубл мешидай. касе харидори аниқ бошен, зангзда маълумоти бештара бигирен. ремонташ коробка будай, без ремонт. бисёри бардорам не ки навистабданд ки аз ноҳияи рӯдакӣ квартираи фасон монем. бардори азиз на квартира фиши қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки пештара номаш Ленский районай. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. дом новостройкай. бардори азиз, хонара нав ремонт кардагиян. хай дом чанд этажаи гуфтагӣ нест. хай мисол занг зада маълумоти бештара мегирен. соҳиби квартира мега ки хона дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки пештара Ленский район қарор дорад. тамом ҳамин қанависаге тамом. нарш бардори азизам 185 000 сомон мега. арзон мешава. пули урусӣ қати 1 80 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанен. анака дӯстони азиз, мегзарем бо ба як квартираи арзони дига. бачаҳои ваҳдат агар ҳаминҷа бошен, лайкора биҷиқен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. ана дӯстони азиз, дом новостройка, квартирара нами нав ремонт кардагие мега. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи тайёр бо ремонти замонавӣ, як хонага 42 квадрат, медрой зиндагӣ мекунӣ, срочни айне ки. нарша бардори азизам 215 000 сомон мега.
таргават мекадай. пули русӣ хати 1,260,000 рубл мешидай. хонаи тайёри хушрӯне ки дар шаҳри ваҳдат. касе харидори аниқ бошен занг бизанед. бардурои азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, 3 микрорайони шаҳри Хуҷанд будай. домои пешина квартирара нав ремонт кардагианд. соҳиби квартира мега ки квартира дар 3 микрорайон, 3 этаж, як хонага ремонт шудагӣ. нарша бардурои азизам 190,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мекадай. пули урусӣ қати 1,110,000 рубл мешидай. номерош номерои ана Хуҷанд бардурои азиз, номерои тоҷикистонай. касе харидор бошен зангзда маълумоти бештара бигирен. ин квартираи арзон бароям бародарое ки меган ки дар комментария менависанд ки ай шаҳри Хуҷанд бумон, ай шаҳри Хуҷанд мон. ина бардурои азиз, ай шаҳри Хуҷанд мондам. касе харидор бошен занг бизанем ба хай. дӯстони азиз, ин ака охири видео омад. дака чӣ бигем ака? хай чӣ мегем? дӯстони азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз ки ҷое ки кирпич, аз ки ҷое ки анасмен блок, аз ки ҷое ки замин, аз ки ҷое ки хона, аз ки ҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарха набоша. гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шуда боша шери нар бароям чақчақҳои мо, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепула биҷиқ. касе меҳмон бошӣ дар канали ма подписатсия кӣ. ва агар аз ки ҷо хона замин квартира дар кор бошад, дар комментария бинавис, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва бардурои азизам гапа бисёр намекунем. касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. бардурои азизам, дастгирия фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка.